салом ай дӯст. Инак як таронаи идигу Нусратулло зода. баъзан одамон дар зиндагият ворид мешаванд. вонамуд мекунанд ки ошиқатанд. аввалан ҳисси хуб бароят мебахшанд. зуд зуд занг мезананд, паём медиҳанд. суроғатро мегиранд. беҳтарин сатрҳои ошиқонаро бароят эҳдол мекунанд. бо рафторҳояшон ошиқат мекунанд. оҳиста оҳиста вобаста мегардӣ. каму беш ёд мекунӣ ва дигар бидуни ӯ бароят зиндагӣ душвор мешавад. дақиқан ҳамин ҷо муносибат рангашро дигар мекунад. рафторҳояшон сардтар мешавад. дигар хабаре аз он одамони содиқ пайдо намегардад. дигар дилашон бо ту нест. дигар дунболи як баҳонае ҳастанд ки бираванд ҳарчи зудтар. охираш мераваду ту мемонию кули ғаму ғуссаҳо, кули ашкҳову кули чароҳо.